раёсоти корҳои дохилии вилояти хатлонд рӯзи ҳафту августи соли дуазору бистучор аз боздошти ду зани фолбин дар ноҳияи қубодиён хабар дод ки ба гуфтаи милитсия аз ҷумла ба воситаи рехтани хуни мурғ ва бахткушоӣ ва серу ҷодугарӣ машғул буданд аз ҷумла кормандони милитсияи ноҳияи қубодиён дар доираи баргузории чорабиниҳои фаврию ҷустуҷӯӣ анакова дилдор қурбонназаровна соли тада ҳазрунсадшатнӯ назарова амалика соли тавладаш а97д ҳарду сокинони ноҳияи қубодиёнро барои машғул шудан ба серу ҷоду ва фиъолбинӣ дастгир карданд худи дастгиршудагон ё наздикони онҳо барои шаҳри қазия дастрас нестанд вале милитсия мегӯяд зимни санҷиш муайян карда шуд ки номбурдагон дар манзили истиқоматияшон шаҳрвандонро қабул намуда ба воситаи рехтани хуни мурғи сиё ва сафед بختکشوی و فولبینی سرگری و بایسترو مردم با گرمی و خونکی مشغول بودند زمین زنجش از منزلو استقامتی دستگیر شدگان یک قطار اشیای برای سیر و جادو و فولبینی استفاده شونده در یافت و مصادره کرده شد دلدار انکو و ملکه نظر و طبق طلبات مود 482 کودکس حقوق ویران کنی معموری جمهوری توجکستان پروتکل معموری ترتیب داده شده هر دو قضیه дар дасти баррасӣ дар додгоҳ қарор доранд дар ҳамин ҳол раёсати корҳои дохилии шаҳри душанбе рӯзи шашум августи соли дуҳазору бистучор хабар дод ки кормандони шӯъбаи дуюми милитсияи ноҳияи сино шаҳрванд шакарова савзамо соли тавдаш ҳазорунадшастушаш сокини пойтахтро барои машғул шудан ба серуҷоду ва фолбинӣ дастгир карданд худи савзамо шакарова ё наздиконаш برای شهر قجه دسترس از نیستند ولی بنا به فرضیه ملیچا نمبرده با استفاده از قرتا با فول بینی و به خوشوی شهروندا مشغول بود زمین سنجش از منزل استقامتی او یک قطور پردمیت ها برای چنین عملهای خروفاتی استفاده شونده در یافت و مصادره کرده شدند نسبت به سبزه مو شکر و مود طلبات ماده 482 کدکس حقوق ویرانکنی معمولی توجکستان پروتکل معمولی ترتیب داده شده برای چوره به دادگاه ارسال کرده شد یادوور می شویم ماه یون سال جوری جزا برای فولبینی و سیر و جادو در تاجکستان سخت کرده شد حالا طبق تره نو و تغییرات واردگردیده به کودکس اخوغویرانکنی معموری جمهوری تاجکستان برای مشهول شدن به سیر و جادو و فولبینی جزا در نمود جریمه به اندازه از 80 تا 100 نشانده نه برای صبح یعنی از 5760 سامونی تا 7200 سامونی ё ҳабси муаъмурӣ ба муддати аз даҳ то понздаҳ шабонарӯз пешбинӣ карда шудааст мақомоти милисияи тоҷикистон аз моҳи феврали соли ҷорӣ ба ин тараф маъракаи густурдаеро ба зидди фолбинҳо ҷодугарон ва дохонҳову ҷимбарорҳо баро андохта дар ним соли гузашта садҳо нафарро дар шаҳру ноияҳои мухталифи ҷумҳурӣ бо чунин иттиҳом дастгир карданд